Салом дӯстони азиз, боз хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯни Бодом, кӯчи Бобокалонов, доми 17, квартира 41 ва инчунин оби нӯшокӣ ҳавзам дорад дӯстон. Падвалашам ҳаст, таваллузи хонаи нишон медиҳам, баъд падвалашам аз 2 хона иборат ҳаст. нархаш 1,600,000 рубли русӣ аст. ба тоҷикӣ 216,000 сомон мешавад. боз савдо мешавад. ремонтошудагӣ якум этаж. ҳамаш ремонтошудагӣ ва касоне ки хона фурӯхтанӣ ҳастанд метавонед ба рақамҳои 98 858 39 39 ба тамос баромада бошед. чӣ хеле ки ҳамин видеоро дида истодаед, бо чизу чорааш фурӯхта мешавад дӯстон. чие ки ҳаст ҳамин гуна фурӯхта мешавад, ягон чӣ намехаред. иш фанерош мана ремонтошудагӣ ҳамаш хонаи зиндагонӣ мекардагӣ ҳамаш бо чизу чорааш фурӯхта мешавад. 1,600,000 рубли русӣ мешавад. 216,000 сомон бо савдо мешавад. номер дар рӯи экран ҳаст дӯстони азиз. обҳои нӯшокиам инчунин ҳаст. бо диққат видеоро тамошо кунед. ваннаям ҳаст, инҷа душ мекардаги ҷо. аристон ҳама чизаш ҳаст. дарошам ҳозиразамон тахтагин гилемош ҳаст бо чизу чорааш дӯстон. ба ҳамаи шумоён якҷаҳон ташаккури зиёд ки вақти худро дариғ надошта тамошо кардед.